ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан ва мардуми хонахар. Имрӯз 13 марти соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ қарор дорем. Бародари азиз, ирӯза наворда 10 дона хона ҳай, 9 хона, 1 замини фурӯшӣ фақат аз дохили Душанбе, мақсад аз шаҳри Душанбе навор кардем. тамошо кунем. ва дӯстон, барои пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайкро бизанед. ва шумо дорои замин, мошин, хона, квартираи фурӯшӣ бошен агар ва хоҳед дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшен, дар WhatsApp муроҷиат кунед, дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш карда фурӯшта мегузорем. хуб, лайкҳоро монем бачаҳои азиз. дар ҳамон комментаре аз куҷо то чанд сомона хона дар кор, навори баъдина аз рӯи комментҳои шумо худо хоҳад навор мекунем. ҳамин канали Саудо ТВ да подписатсия кунед агар ба шарти хонахар бошен. беҳтарин хонаҳо баҳри шумо фақат аз Душанбе ҳай. бовар дорем ягон хона мехарем, фақат арзоноша бачаҳои азиз, тамошо кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстони азиз, яка мега ассалому алайкум. дӯстони азиз, мода хона дар кораи ай саховат ё ки ай 46 или ай мардон ай ҳами ҷо, мақсад хонамон дар кораи фасон намуна боша мешава, хидмон ремон мекунем. ҳичи гап надорам. мақсад нарх аз 250 000 то 300 000 мехарем. кадомитон дорен ҳамхели хонаҳои фурӯшӣ дихонага боша бо хубай мега ремондор или без ремон то 250-300 000 сомон дар WhatsApp нависен мегирем мега. ҳамхели эълонот дар кор боша дар WhatsApp нависен, шуморам эълон мекунем. нашоти яка кадоми дора занг занам. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комната, масоҳати 2 сотих замин бачаҳои азиз. бо диққат гӯш кунед. шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Лолазорда қарор дорад. дар наздикии Мошинбозор, деҳаи Лолазори, ноҳияи Рӯдакӣ. ҳамин хели ҳолат кадагӣ сироч найбат сум дар корай мефурӯшанд бо нархи 195 000 сомонӣ. шумо дар 195 000 сомон ҳамин хонара метавонед бихарем бачаҳои азиз. хона падабои тапа тайёрак ҳай, дари тирезаи часпондагӣ ҳай, 2 комната ҳай, 2 сотих замин масоҳат дора. марамат маълумоти бештар аз соҳибмулк 4д ахири номериш ҳай. занг занед, масъя кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки аниқтараш квартираи фурӯшӣ бигем хато намекунем. дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар, дорои 2 хона 56 метри квадратӣ, ремонт фасони хушрӯи замонавӣ, дар 4 этажка дар аввалин этаж қарор дорад. рақамҳои дастии WhatsApp мегзорем, занг занед. об свет постоянӣ, ҳуҷҷатҳо 100%, баня ва ҳоҷатхона ҷудо ҷудо, мактаб наздикишта, масҷид, аптека наздик, бозори корвонам наздикишта мега. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯшиаи ғайр аз ҷогаи хоб мега. тақалу коса. хона ремонти замонавӣ, хона бо кирпич сохта шуда, доми 4 этажа дар 1 этаж қарор дора. бародари азиз, нархи зур ихели хона, ихели нархда фикр мекунем ки ёфт намешава бачаҳо. 460 000 сомонӣ. ҳамун нафарое ки мо да занг мезанем мегем ки то 450-470 000 духонагаи ремондори хушрӯ боша мехарем. ин ҳамин хона, ина квартира дар Фирдавсӣ ноҳия, маҳаллаи Гулпарвар,
ду хонаи 56 квадрат метр. хулас ҳамин нафарое ки хоҳиши харидорӣ дорен 499 ахириш номери дастӣ ёки 482 ватсапи соҳибмулкай занг занен. бачака азиз, лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунен. беҳад хонаҳои арзон мондем. ҳами якташ 460, дигари хонаҳомон аз ҳамун 480 000 бахшиш аз 280 000 поёнай тамошо кунед. фақат аз душанбе навор кардем ки аз рӯи хоҳиши подписчикҳо буд. ҳами канали Саудо ТВ да 2 рӯз навор аз гӯшаву канори Тоҷикистон мешава, як рӯз аз дохили Душанбе мешава. хулас ҳами хеле гапо. занг занен, оиди хона масъя кунен. хоб, хоҳишаи ҳаматон дар рафти тамошои навор лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулот боша, агар хоҳен дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшен, рӯӣ кунен. мода дар ютуб, тиктоки, инстаграм реклама карда дар тамоми ҷо рекламаш мекунем. иншоалло дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонем. бародари азиз, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни Корвон қарор дорад. квартира ҳамин ҳолат дуҳуҷрага квартира дар аввалин этаж дорои 52 метри квадратӣ бо нархи дастрас. дар ҳол бояд савдо шава. каму беш кор дора. мисол дар мечаспонен, шпаклёвкаш кардагӣ, абои мезанен, боз каму беш корош ҳастай. савдо мешавад срочно бо нархи 235 000 сомонӣ. шумо дар 235 000 метавонед бихаред ҳамин хонара. нафарое ки хоҳиши харидорӣ дорен 4430 номери соҳибмулк ахиршай ҳозир занг биза бара бихаришина. 235 000 сомонӣ, 235 000 сомонӣ ба суми узбекӣ. ина маълумот баши азиз, маълумоти параша занг занед. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, духонагаи 46 метри квадрата дар сеюм этаж қарор дора. худи бино мега 17 ошёна дар сеюм ошёна қарор дора. бо нархи арзон, срочна фурӯшӣ. рақамҳои дастӣ ватсапша мегзорем. касоне ки хоҳиши харидор дорен занг занед. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Калсавои Товус. 4 намуди маршрутка пеши бинода мегузарад. мақсад дар наздикии бино донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ, донишгоҳи миллӣ, донишгоҳи тиббӣ, ҷазира, парки нав, ино ҳама наздикӣ да Калсавои Товус. хоб, бари битонкада қарор дорад. хулас худотон боз маълумоти пара занг занед. бародари азиз, поёни ватанасос, ин тараф донишгоҳи омӯзгорӣ, донишгоҳи миллӣ, донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ ва тиббӣ. панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар панҷум ошиёна 48 метри квадратӣ. медонем бародари азиз чӣ? ами баъзе хонаҳоро коробка мемонем ёки мисол без ремонташа мемонем. ино арзонтаранда. чем аму хонаҳое ки евроремонтай 700-800 000 сомонаи зурто намераса. мо ҳам фикри шуморо мекунем. ба ҳамин хотир баъзеамон мисол тоҷик мардум бисёрш устувайку хитон ремонт мекунем гуфта арзонша мемонем. хоб, яккомната квартира, панҷум этаж, 48 квадрат метр, повороти Ленинград, фабрика Ленинград, дар ноҳияи рӯдакии шаҳри Душанбе. 235 000 сомон нарх. рақамҳои дастӣ 0272. ҳозир бара занг биза бара бихариш. касоне ки хоҳиши харидор дора занг занед. бародари азиз, вақте хона рӯй мекунем, видеонавори фасонка рӯй кунен. рафти наворда мисол гапам назанен, аммо навори фасонкада рӯй кунен. ҳамин тамошобин бинаво маъқул шавага бара бихараш. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дукомната квартира дар 8 этаж, 60 метри квадратӣ. ноҳияи Синод, шаҳри Душанбе. хона дар Зарнисор, доми Мастерок, дар блоки Байн, 16 блок қарор дора. хонара перегородка, монтаж, шкатур, стяжка, потолок, родбан задагӣ тайёрай. гӯш кунед бачаи азиз, як бори дигар.
خب خانه را میگه перегородка монтаж шкатур стяжка потолок родбанк задагӣ тайёр се хонагаш кадагием илтимос харидори конкретни занг занен беҳуда нороҳат накунен 245,000 сомонӣ мега доми бек сабур ай бачако ами доми бек сабур 245,000 8 этаж 60 квадрат метр 2 ҳуҷрага марамат маъқул боша занг бизанен. лайкора монем бачако лайкора. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри душанбе дар мошинбозор деҳаи ҳаёти нав қарор дорад. се комната масоҳати 3 сотих замин. ноҳияи рӯдакӣ шаҳри душанбе назди мошинбозор деҳаи ҳаёти нав. пеши мошинбозора се хона 3 сотих замин бо подвалаш ремонти фасони хушрӯ чихел мебинен даромада зиндагӣ карда мешавад. ҳамин ҳолат ҳавлиро бинен сиб савзай фикр мекунам об дора. хоб 270,000 сомон нарх. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен метавонен занг бизанен боз маълумоти бештарша рақамҳои 65 ва 90 ҳозир занг занен боз маълумоти параша бигирен. хоб вақте ки хонаҳоро роӣ мекунанд хоҳиш мекунанд ки мисол савдо кунанд ҳамин сабаби савдошавии хонаҳо аввалаш худованд ва ба ҳамин лайкҳои шумо ай бачаҳо лайкҳо зиёд шид навор паҳн мешавад иншоалло соҳибоша меёвад. ҳаракат ка рафти наворда ҳамун дастгириро фуромӯш накунед. ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастаи дукомната квартира дар 8 этаж 69 метри квадратӣ. хона ҳамин ҳолат қарор дорад душанбеда ноҳияи сино. хона мегӯяд дар доми мастерок ҷош нағзай тагиш магазин тамоми чизҳои даркорӣ ёфтан мумкин ҳастай. лифтам кор мекунад. дари вухаднои нағз задагӣ мега. хоб наздикиш мактаб поликлиника ҳастай масҷиди садиқ ино ҳастай. хоб нархи соз ҳамин фикр мекунем хона ҳамин ҳолат ҳамин қа арзанда 295,000 сомонӣ 70 метри квадратӣ 1 квадрат кам 70 квадрат 2 ҳуҷрага 8 этаж 295,000 сомонӣ камо беш кор дорад. маъқул шид занг биза бара бихараш. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. ҳамин хонаҳои моро наворои моро фақат мардами хонахар тамошо мекунанд. аз тамоми гӯшаву канор подписчик дорем. аз душанбе ҳисор ваҳдат кӯлоб ис хуҷанд ис ноҳияи шаҳри турсунзода ис восе муъминобод калхозобод қумсангир хулас аз лубой ҷо хона роӣ мекунанд. баъзеҳо занг мезананд ки аи тарафҳо подписчик надорен значит хонаҳоро кам тамошо мекунанд. не аз тамоми ҷо ҳастай 45,700 обначӣ дорем. хоб ду ҳуҷрага квартираи фурӯшӣ дар соколни этаж 68 квадрат метр ноҳияи фирдавсӣ шаҳри душанбе гипразем 297,000 нарх. гипразем гарадок азс тоҷирон канечкаи маршруткаи 21946 автобуси 20-2018 мақсад касоне ки хоҳиши харидор дорен 297,000 дар сокони этажай маъқул шава занг бизанем. мегзарем ба даҳумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки 3 сотих замин дар ҳаминҷа қарор дорад. соседо зиндагӣ доранд. шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ қарор дорад. дар ҳамин места 3 сотихай нархи арзон 90,000 сомонӣ. фикр мекунам ки замин амиқ мешавад. хоб касоне ки мехара ягон мехлафат қади замина камтурок ҳавор мекунен баъд ҳамун ҷое ки бояд агарот кунен сангош ҳая тараф мекунен хок мемонен. хулас расход мекуненда 90,000 сомон 5262 рақамҳои соҳибмулкай маъқул шида боша занг зада барем бихаремаш. хоб навор тамом шид 10 дона эълон аз душанбе. фикр мекунам маъқул шид касоне ки то охир тамошо карден нависен комментария то охир тамошо карден бо шумораи хонаҳои душанберо мемонем. мақсад агар тамошо кунен комментария нигоҳ мекунем бача азиз. номерои ман барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯи кунед реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки
комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспурен, бардоре ки заминшон дар кӯрай дар комментариё менависен. Фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. Лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед.